Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд навор мошинои нав рӯӣ карданд ки мо қабул кардем, пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Бениҳоят навори хуб аст ки мошинои арзон аст. Агар шумо дар онхали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан дошта бошен, маромад сурат маълумота дар WhatsApp имо экран буда рӯй кунем. Мо дар видео оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дар имзо навор аст Toyota дӯстон азиз Camry 2, Toyota Corolla, Porsche Daewoo, Nexi, Opel Corsa, Opel Sedan, Opel Hatchback, Opel Vectra ва ВАЗ 2106 ва Daewoo Matiz ва дигар мошина аст ки бо нархҳои бениҳоят арзон ва инчунин тангери мусофиркаш ҳам ҳаст. Хоб дӯстон азиз, курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 163 сомоне ки бошад навори имрӯза сар мекунем. То охираш тамошо кунем ва лайкотро гузорем. Маромад, рафтем. Дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бо равон кунанд, як компания грузоперевозка хубро ба шумо тавсия метиҳем ки компанияка Ёқуб яка бурӯи шуморо аз Москва, Московская област қабул мекунад ва ба территорияи Душанбе, Ёвон, Ваҳдат, Тисор, Регар ва инчунин ба территорияи Хатлон 25 ноҳияшта оварда мерасонанд. Аз шаҳри Бохтар сар кардагӣ то Данғара, Кӯлов, Восеъ, Фарход ва территорияи Калхозу обшим 25 ноҳияҳои шаҳри Хатлон оварда мерасонанд. Якуним камазе астае ки ба территорияи Хатлон 25 ноҳияш бурда мерасонанд. Фарқ надора Кӯлобай, Восеъ, Фарход куҷо ки набоша бурда мерасонанд. Ва инчунин территорияи Тобе марказӣ ям Душанбе ҳама территорияш, яъне ки территорияи гӯшаи ванаи Душанбе оварда мерасонанд. Ва инчунин дӯстон мошини майда ҳам доранд ки мошини майда кади рафта бортона аз замун ҷои кор ё ки аз замун хонатон рафта мегиранд, яъне ки мошини майда рафта аз ҷои кор то пеши камаза оварда мерасонанд. Нархи мақсад бор аз кило вобаста мекунанд ва агар айноми канали мо гап занен ба шумо скидка арзон мекунанд. Маромад, компанияка Ёқуб ба шумо тавсия метиҳем аз номи канали мо гап занен, скидка дора. Маромад, албатта бортона рӯй кунед. Ассаламу алейкум, подписчики Рахш ТЖ. Ассаламу алейкум, достони азиз. Как вы видите, вот мы очередной умрахач паломница отправляем свои клиенты. Ну, в общем, сейчас вы сами своими глазами увидите, откуда, что, к чему. Но много кто нам не доверяет, вот поэтому решили маленький видеоролик сделать для вас. Ну, в общем, сейчас вы сами все увидите, иншаллах. Оставайтесь с нами, если вы не подписаны на этот канал, подписывайтесь и не жалейте одный лайк, пожалуйста. Сейчас, короче, все вы сами увидите. نام من علی جان، ما ای دوشنبه تاجیکستان میشیم. اینم استانبول آمدیم. اینم آدم ما استشهاد کردن، آدمای باورناک هستند. بین بچه‌ها یگان به تشویش. نام شما ایگزو آمده؟ طاهر از شهر دوشنبه از حساب مارکت روم. کجا رفته است ان شاء الله؟ حج عمره. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. Яка мошини фурӯшӣ имрӯза аст бадрон ки Porsche Cayenne астае ки соли барои 2009 солае ки сӯзишориш бензини холӣ, авбиё мотора 4.8 литр, коробкаш автомат, сайзтари мошин бадрон беҳтарин. Мошин мега тозака ягон камбудӣ надорад. Хоб мошин бадрон 1 сола ҳуҷҷат, тонировка, кондитсионер, электропакет, баллон пашка, 4 диска, родной краска ва дӯстон азиз мошин транзит аст. Документошам кадагаси мошин мега ҳолаташ беҳтарин аст, ягон камбудӣ надорад. Омада бинем мега мақсад ки арзон мекунем ва вариантҳои алишторам пешро болоиш неки сум. Мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи дӯстӣ, яъне ки ноҳияи ҷиникул мешавад, ноҳияи дӯстӣ ҳозираи номаш. Нархи мошин 140 та бо конкретна харидор боша муомила мекунанд. Ва ягон мошинои мақсад Opel, ягон Toyota, ягон Honda ҳамхел мошин боша, болоиш агар сумам тел мешавад. Мошини шумо не ки шитоби соз боша ки ҳай када шава. Болои мошин Opel, Toyota, мақсад ягон сечка ё Honda варианти худра пеш болоиш сумам тел мешава. Бах шахсоне ки агар сум кади наличи мегиранд бо арзон мекунанд. 2009 солаи мошин мега ҳолаташ беҳтарин дар ноҳияи дӯстӣ ҷиникулда. Якум рақамош рақамои Мегафон Тоҷикистон кор мекунад ва дуюмаш рақамои Россия ки промой кор мекунад, не ки WhatsApp надорад. тоқа промой рақамош кор мекунад, Россия аст. Мароба занг занем бо арзон мешавад. мегзарем ба дию мошини фурӯшӣ. Тангени мусофиркаш аст бадрон ки тангени одамкаш соли барои 2007 солае ки сӯзишориш бензини холия, авбиё моторош мега 98 та. Коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор. Моторош простой, экран бензини холи 2007 сол, яъне тангени мусофиркаш. Хоб танген айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахт ва фурӯхта мешавад бо нархи
18000 сомоне ки боз муомила мешавад. Дӯстони азиз, ягон Opel Caravan ам бошо мегӯяд алишам мекунем. Мошин дар территорияи Душанбе кадоме ки мехарам мега занг зада мега бештар маълумот шо метем ё ки тангена овардан нишон метиҳем. Ин ҳамин рақамҳои вавилони прамои айсои шудан ки 24 соат кор мекунад. нархи танген арзон 18000 сомони баъдро муомила дорад. шахсоне ки мехоҳед марама занг занем бо савдо дорад. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст баъдрон ки Toyota Camry 2 астае ки XLE XSK. соли 26 2011 солае ки сӯзишвориш бензини холия объём моторош 2.5 литра коробкаш автомата сайстани мошин баъдрон беҳтарин ай. мошин мега сайстани зур яъне ки LSK мошин мега LSK кардаги сайстанаш мега бениҳоят тозак ай. балон хай соз аст ай. ҳолати кори дай 4 диска салон камзадан электропакет ва раднои краска светои хадавой. мошин баъдрон айни ҳол дар Душанбеда қарор дорад. нархша мега 119 та бо савдо мекунем ва шахсоне ки мехарам мегар омада аз пеш мега мошина дар он беруша бинан муомила мекунем. то қассуми холӣ алиш палиш намешавад ва шахсоне ки мақсад намехарам мегар нороҳат накунад, чунки одамони коргаранд, фақат харидоро. дӯстони азиз, кадоме ки мухлисои Toyota Camry 2 ҳастед, маромат занг занен, савдош дар назди Капот мега соҳибшон. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla астае баъдрон ки светои сафед Toyota Corolla 1. хоб соли 26 2006 солае ки сӯзишвориш ҳам газ ҳам бензин, мотори 1.6 литра, коробка автомата. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин яксола ҳуҷҷат кадагиай, 4 та балон мегад пачкай, раднои краска сафед, салон тоза ва мошин электропакет амаҷош кор мекунад. кондитсионер, коробка автомат, яксола ҳуҷҷат ва 4 балон пачка ва дискаҳои аз худаш. мошин мега обшим созае. нархша мега 84 та мегам бо савдо мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахт. дӯстони азиз, шахсоне ки мехаред маромат занг занед. дӯстони азиз, шумо дамагарам хали мошинои фурӯшӣ, мошинои боркаш, хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан ягон маҳсул, ягон дигар намуд реклама ки бошад, маромат пешкаш кунем. мо дар видео оянда реклама мекунем, дар видеои худмо ҷо мекунем. аз шумо хоҳиш ба хотири меҳнатҳои мо ялакира занен фаромӯш накунед ва агар имконият бошад навори моро дар WhatsApp имо падисаш кунед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. панҷум мошини фурӯшӣ навбатӣ аст баъдро Mercedes Benz C-класс астае ки сечка объёмни соли 26 1999 астае ки ҳам сӯзишвориш бензини холӣ буда баъдро газша нагуфтиянд, тоқа бензин. объём мотори 1.8 литра, коробка автомата сайстани мошин баъдрон беҳтарин ҳолат дар мега соҳиб бош. нашод хадавой, нашод мақсад ҳуҷҷатош не ки ягон чӣ гуфтагӣ нестае. шахсоне ки мехарем бо як бор дигар маълумотои пурраша гирем, барое ки баъзе маълумотои мошина бисёр наметиҳанд. хай салоншам тоза, 4 та электропакет, хай мошин раднои краска, балоншам ҳолати кория. нархи мошин мега 59 та бо арзон мекунем ва мошин айни ҳол дар территорияи пойтахт Душанбе қарор дорад. ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшона шахсоне ки мехаред маромат занг занед. дӯстони азиз, аз куҷое ки ба шумо мошин ки дар кор, кадом маркае ки дар кор ба шумо харидор кардастен, дар комментария нависед. мо агар ёфтем якум шумода пешкаш мекунем. фақат дар таги видео мақсад номи мошинтона ва кадом нархда мехарем амуша пурра нависем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон ки Opel Astra F астае ки дар кузови Caravan Universal соли 26 1994 астае ки сӯзишвориш бензини холӣ, мотори 1.6 литр, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин баъдро хеле ки дар сурат десед мошинам хеле аст, на сайстаниҳои зур, на безеб, яъне ки средни сайстани ҳолаташ хуб яъне ки соҳибш мегад, хай чашкаҳошам варид надоштае. дӯстони азиз, рости гап дигар маълумотои пурраша нагуфтан, хай шахсоне ки мехарем бо занг занед. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз ва фурӯхта мешавад бо нархи 21000 сомонӣ ки бо муомила дорад. ин ҳамин рақамҳои тисели соҳиб шуданд ки 24 соат кор мекунад. метавонед ки занг зада муомила кунед қадшон ё ки аз ҳама охир рафта аз пеш бинед. хоб, кадом тон агар амхай рекламаҳои мошино, хонаҳо, заминҳо дошта бошем барои фурӯхтан, маромат мо дар хизмати шумо роҳӣ кунем, мо рекламаш мекунем, фақат лайкора ва навора падилсаш кунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдон ки бо нархи арзон Daewoo Matiz, чӣ хеле ки дар комментария бисёр бародарон хоҳиш карданд. соли 26 1998 астае ки ҳам газ ҳам бензин дорад. объём моторош 1.2 литра, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ
қарор дорад. Мошина хеле светои синя хай балонаш амолати кора неки нашод ҳуҷҷат ва дигар маълумотош ягон чиз нагуфта. Мумкин ягон меличам кор дошта неки дар ахир сурата мошин соз туфтеса. Хай шахсоне ки мехарен занг зада пурсен. нархи мошин мега 17000 сомонӣ аст бадрон бо ягон сум муомила мекунам ва мошинча айни ҳол қарор дорад дар территорияи шаҳри Ҳисорда. рақамҳои телефони соҳибшуда дар поини видео аст. мақсад ки мегафона кор мекунад. агар мумкин ки ватсап имон дошта бошад нагуфтиян бо кадоми мошине ки мехарем мақсад бо сахрин када бинен дошта бошад дар ватсап имон шуда занг занен ва рақамҳошона кор мекунад. маълумот бештар маълумот аз соҳибашон. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ Opel Astra F аст бадрон ки дар кузифи хечбек светои сафед. خب سال برای 1994 است که هم گاز هم بنزینش کار میکرد. موتورش 1.6 لیتره. کارابکا مکانیکای ماشین میگه در حالت خوبی تکنیکای بدرون. ماشین میگه یک سال حجت موتورش میگه مدل خب خداوی نو کداگی است. دوستان سالنش هم بولیمینه. اینم خیلی سویتای سفیده. ای خیلی بگو مقصد سالش 94 کم کم ملیچوفکای خیلی دوش مقصد که خیلی سراپی نیست داشته در صورت هم معلومه. لیکن ماشین میگه سوزای срочно сум дар кора мегад алиш намешава. нархи мошин баъд 94 солаи 18000 сомонӣ аст ки бениҳоят нархи арзон хечбек. خب ماشین میگه عین حال در تریتوریا دوشنبه در کجاش نگفتن. خیلی شخصانی که میخرین بیشتر معلومات چک گیرین. ماشین بعد حوزه عین حال نرخش و قیمتای اینای برادر نمیدونم با کدو سبب ماشین ارزان گفته. شخصانی که میخرین زنگ زن اگر سودا نشده باشد نکی التماس میگه فقط خریدارو بهوده ناراحت که تو قسم بسیار ارزان نمیکنم. میگذاریم با نه ماشین فروشی. باز یک ماشین فروشی نوبتی است بادرون که دایو نکسی سویتوی ویشنوی سویتوی اولوچاگی. سالی برای 1996 است که سوچورش گاز بنزین کار میکرد. موتور 1.6 لیتره. کاروبکا مکانیکای ماشین میگه در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. ماشین میگه دوستان عزیز همه جور 100% میگه موتور سوز خداوی کداگی کاروبکاش بهترین دو سیدینیوش میگه دو سیدینی پیش از اوپل میگه ماگنیتوفون کلمکا همش قویدوی چاشکاش میگه وارد نیست همش 100% سالونش هم توزه که میگه ماشینی که خیلی دستی گدام دا گشته سای ماشین میگه نخدور از خود نمیکنین. нархи мошин мега 13000 сомонӣ аст бо арзон мекунам ва мошинча дӯстон азиз айни ҳол дар душанбе пойтахта қарор дорад. дар комментария дӯстон азиз бисёр хоҳиш мекардем ки мақсад дайву некси созмонӣ дайву некси хай светои нам хели мақсад ки соза мега соҳибош як даста хеле ки дасти як удам нагаштеса хай балоншам пачка марама дигар маълумоту бештар аз соҳибшон гирем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон ки Opel Vectra A аст ки соли барои 1992 сӯдишориш газ бензин авио мотори 1.6 литра коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дӯстон азиз 8 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. 4 та балон мега нав аст моторш мега 100% ҳолати корида 8 моҳ ҳуҷҷат балон пачка моторш беҳтарин ва хадавоям кадагия ҳамихе маълумотро соҳибшон навистиям. нархи мошин мега 12000 сомонӣ аст бо арзон мекунем ва мошинча айни ҳол қарор дорад дар территорияи Истаравшан Оротепа. ин ҳами рақамҳои TCL Тоҷикистон яъне ки рақамҳои соҳибшонай шахсоне ки мехаранд мега бо конкретна муомила мекунанд. мошин мега 100% мегири фақат ҳай мекунӣ. шахсоне ки аз территорияи Истаравшан харидор ки бошед маромат занг занен лайкора фаромӯш накунед гузорӣ ва навори мурод дар киҷо ки метавонед позитсияш кунед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон ки ВАЗ 21099 аст ки мошинои советские молодежни бо нархи арзон. соли барои 2000 сола ки сӯзишвориш бензини холӣ мотори 1.6 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 та балон мегад 80%, аккумуляторш мегад нав, мотор нав кадаги бензин ва дуса бензин кати гаштага мегад мақсад газа дидаги нестай. тоқа бензини хола газша мегад дидаги нестай. бозун азиз خب دیگه با چیزا مقصد ماگنیتوفون خیچوش هم کار میکنه. ماشین میگه 16 нархш мега 7500 сомонӣ бо ягон сум муомила мекунам ва мошин бадон дар территорияи душанбе пойтахт қарор дорад. шахсоне ки хай мехарем бо як бор дигар маълумотои пурра ва аниқша аз соҳибашон гирен. ба телефон мега савдо накунед омада мега аз пеш бинем баъд муомила мекунем то қасуми холӣ алиш палиш намешавад. чихолои нав мега часпондем. рақамошо TCL шахсоне ки мехарем маромат тамос гирем. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшии советский аст ки ВАЗ 2106 соли барои 6
2000 сол аст бадро ки сӯзишвориш газ бензина абиомоторш 1.6 литра коробкаш механика мошин мега ҳолати коридае махсус агар солшам кӯна боша не ки мошин мега 100% инам хеле светои вишнои олучагӣ боши хай салон тоза балоншам ҳолати миёна дӯстон инам хай радной мошин мега заводид мешавад хай маълумоти бештар мегирем нархи мошина мега 5500 сомонӣ бо ягон сум муомила мекунам ва мошин айни ҳол қарор дорад дар территорияи ноҳияи Ашда 5500 сомонӣ муомила дорад шахсоне ки мехарем бештар маълумотша аз соҳибашон гирем дӯстони азиз шумо дам агарам хай реклама боша маромат роҳи мо фурӯш дам мегузорем ва навори имрӯзаи мо ҳамин қадар буд то видеои оянда худо нигоҳбони ҳамаи шумо